шаби дуюм ба 3 марти соли равон дар Лас-Вегаси Амрико мусобиқаи навбатии 238-уми UFC баргузор мегардад, ки дар он Лоиқ Раҷабов, размгари тоҷик дар вазни сабук, бо Абдукарим Аз-Селвади, ки зодаи шаҳри Батон-Руиҷи Амрико мебошад, қувва месанҷад. дар ҳоле ки Лоиқ Раҷабов панҷаи ягуарро ба худ мансуб медонад, Абдукарим бо лақаби ифтихори Фаластин ба майдон хоҳад омад. Абдукарим 28 сола буда бори аввал дар UFC ҳунарнамоӣ мекунад. ин набарди сеюми размкори 33-солаи тоҷик Лоиқ Раҷабов дар UFC ба шумор меравад. аввалин рақобати Раҷабов дар доираи мусобиқоти UFC 285 моҳи марти соли гузашта муқобили варзишгари бебохти аргентинагӣ Эстебан Рибович дар ҳамин Лас-Вегаси Амрико баргузор шуд ва Лоиқ Раҷабов дар як рақобати сахту вазнин бо қарори якдилонаи доварон ғолиб омад. рақобати дуввуми ӯ моҳи июни соли гузашта дар ҷексонвилли Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сипарӣ гардид ва Лоиқ аз варзишгари лаҳистонӣ Матеуш Рабецкий дар раунди дуюм мағлуб шуд. Лоиқ Раҷабов, ки дар муҳорибаҳои MMA аз соли 2012 ширкат мекунад, 17 ғалаба, 5 бохт ва 1 мусовӣ дорад. ӯ дар ноҳияи Данғара ба дунё омадааст. шуғли аввалаш гӯштии ҷудо буд ва баъдан ба муҳорибаҳои омехта рӯй овард. Лоиқ ба ташкилоти UFC барои 4 муҳориба қарордод бастааст ва ҳамакнун вохӯрии пеш аз охири худро сипарӣ мекунад. рақиби ӯ Абдулло Карим Аз-Селвади дар 5 вохӯрии охир ба мағлубият дучор нашудааст. натиҷааш 15 ғалабаву 3 бохт мебошад. мо ба размгари тоҷик Лоиқ Раҷабов комёбӣ мехоҳем.